Мегӯям, ки касе, ки дар Полша зиндагӣ мекунад ё ки омода зиндагӣ кардани, ояндада метавонад, ки ин бозоро биё, ягон чиз дар кори арзонтар бигирад. Мешавад, ки бо ай магазино биковӣ, аксияҳоро биёвӣ. Иҷоза бо пуштабон будаина. Dzień dobry. Ҳамаш истифода бурда шудагиай. Аями дизайнҳои кӯҳнаш маълум. Нархҳошо навистагӣ нест, лекин. Dzień dobry. A cena no tego ile kosztuje? Tej? No. 1750. W takiej tkanicy, jak chcemy. A jak Tysiąc ile? 750. 700. Tak. Aha. To już Takiej, wszystko, tak? takiej tkanicy, dokładnie, ale mamy To dwie ceny. wszystko tak samo, tak? Design jedny. Nie, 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 nie. To jest drogo. Albo to jest drogo. Ta kosztuje 2100 zł. Tak. A. Ale jak chcemy taką kanapę, taki, z takiego rodzaju tkanin, No, w takiej tkanice, to 1550 zł. 500. Zależy od tkaninki. Аҳа. А инами гул, аями духт. Ана хеле дига ҳам хелитар мекунанд, вақте балаш камтар майдаю, чиёш камтар, аз худаш камтара, 1500. Ана анаму боша 1700 чанд гуфт. Ҳайта 4000 сомон. Ё чиай, ё ки чизи кӯҳнаро гирифта, материалаш алиш кардагиан, ягон дизайн задагиан, ё ки тайёр кардагиан. Ҷода стол, стулам аст, ина 950 сум цена. Байнда ҷӯваи сиси мерава, нигоҳ кунед, дандонак дорад. Чизҳои ба зеби фасона инҷа меёбӣ. Ҳамаи нигоҳ кунед. Чӣ мефурӯд дига бо? Оилаҳои нави тоҷике ки исмем, биёен бигирем. Аввал нархҳоро як бор бинем, куда дига ҷо чӣ гапай? Наиш 10 000 саат. Бо савдо мекунем. 10 000, 1600, 1500, 1800 савдо мекунед охе. Чизҳои дар корӣ ҳамаша меёбӣ кард. Аҷа себои зард, себои тиллоӣ. Нокам дора, нок 4 сум. Манаи моҳӣ 30 сум килош. 25 сум. Аёш тайёркардагӣ мехӯри уже. Ин дар берунам хеле бесалафан рафтагӣ. Моҳии майдаи барои таи дандон. 90 сум қимат. Сабзавотам аст, истифода бурдагӣ чизоам аст. Мекунед. Пеши оҳан дора. Чухи ғафса чисто барои ҳамин корҳои хунукӣ да. Материалҳошам беҳад гузала. Касе ки меояд кор ягон стройка ё ки корҳои берунӣ, айҷа чизои истифодабурдагӣ арзонтарам меёбем. Барои кортон буча чанд моҳ, 3 моҳ, 4 моҳ хунукӣ. Ҷо хунукам нестай. Możesz zrobić jakieś reklama, ja zrobię video. Okej. Tylko reklama. Tylko reklama. Tylko reklama. Инай бародар ҳар чизҳои дар корӣ мефурӯша барои To tak, бодринг. No, zęby mają być u góry, środkowe ostrze kroi, w prawą rękę nóż. Przykładamy nóż do kapusty i lecimy. Ана. Szatkownica do kapusty, pierwsza rzecz. Równo cienko szatkujemy sobie kapustę. To samo ostrze w środku. Иҷада Obieraczka do ягон warzyw. тарҷума дар кор Obieramy нестай, bez фақат нигоҳ żadnego кунед. problemu, sama skóra spada. Аҳа. Na plasterek krajalnica szatkujemy na Ale z plasterek. tego to Zęby? można gotowić na salata, tak? Tak jest. Zęby do skrobania ryby, marchwi, młodych warzyw. Ина Otwieracz моҳиам. Do butelek i duży Aha. nóż do odcięcia końcówki i zabrudzenia, a ewentualnie cebula. Nie lubimy Cebula. Kroić w kostkę. Пиёза Nakuwam нигоҳ dużym мезанам. Nożem cebulę wzdłuż, piórek po Мезанам. Długości. Im Аҳа. Drobniej cebulę nakujemy, drobniejsza Nakujemy, kostka mezanam. Spadnie pokrojona bez Майда, żadnego майда płaczu nam мешавад. Za każdym jednym razem. No i cukinia, długie, cienkie plastry do zawijania, zapiekania mięsa też ukrojone. Ziemniaki na zapiekankę, na zwykłe chipsy dla dzieciaka też mamy ukrojone. А як тест выглядит. Нигоҳ кунед, инро метавонед бизанем, борик уже барои чипс мешавад. Даст бидонаш мекунӣ, намакш мезанӣ, ягон барои мазза хушбӯй мезанӣ, тайёр. Bardzo dzięki, bardzo dobrze. Ile kosztuje tego? 10 zł. 10 zł, 20 сомон дар нархаш ина. Ай тарафш корчай, ай тарафш банка ягон чӣ мешикоӣ, дандонакам дора, ай байниш салат капуст мезанӣ. Хулосаи гап ки ҳамин панҷ-шаш функсияро иҷро мекунад. Dzięki, do widzenia. Беҳад зур будай. Як чеснок панҷ сом, 4 сомон. Як чеснок. Ҷара ба хиёлам чӣ карда будам, камера нигоҳ кунед, одам ҳолиам ҳастай, нархҳоро намефурӯнад. Ҳолиам одам ҳастай. Биё иси бурам, а? Иси набудем. Инҷо ҷои торт, пельмень, хум. Ба хона мепазанд рӯзи шанбе, рӯзи ҷумъа. Харида мебинанд, рӯзи якшанбе меоянд ҳамаро мефурӯшанд. Бо як ҳафтаи дига истироҳат то ҷумъаи дига, 5 рӯз дига маҳсулотро мехарид, ҳамаро тайёр мекунӣ. Ҳозир чия мошин мезанӣ, хамира мекунад, метавад. Барои таи попшӯй 3 сима, 5 сима. Сир будай, сир, ина сир. 37 zł i tu jest kilo 240. Ponad kilo. Dzień dobry. A ile kosztuje tego, mówię? 32. 30, tak? To jest sir, tak? 70 сомон ай сир. 73 сум. No dobra, dzięki. Wszystko jest, wygląda tak nowe. Dzięki. На чизои гӯштиш. Бисёришон ай гӯшти хук ай, сабаби хук арзон ай. Ҳама хук мехаравад. Хук бисёр мекунад. Мурға редко редко меояд, гова вообще мумкин наёвӣ. Гов агар 30 сум боша, хук 20 сум ай, 15 сум ай. Мардум хук мехӯрад арзон ай гуфта. Редко редко гов мегиранд гӯшт. Сабзавот бисёр буда. Инага салат. Dzień dobry. Kilogram ile kosztuje ogórek? 15, tak? Mhm. Że salaty kapusty. 15 сум. Иҷода ай дигар чизо бо капуста дага пластмасс. Нигоҳ кунед. Чеснокай, иш пиёзу чиай? Сабзӣ. Хелша намедонам ки чиай, рости гап. Ёшта об ай, дурушта намедонам тагида чиай. Ина пиёзи холиай, аям мекардам. Иша нав дидам. Бо мешида. Як мазза метиҳад. Медод дагиста. Барои ошпош мешавад. Чизои хона, скатеру, барои тор дивану, полотенца, дигар чизо мебинам. Халатам ҳаста. Халатҳои хушрӯ. Ҳозир ба мо тараф омада будем. Мерем. Мерем рости чӣ гап ай дар он тарафаш. Приправаро нишонтон дидам, ай лавлави рисай. Dzień dobry. 6 сомон ай, чанд грамм ай лавлави рис бошад? Граммаш нест. Нест. Нешча майдаи намедонам укроба ё ки кашлича ё майдаи аммоe. Кило кило тон тон мехаранд ё ки тон дажем барои арзон будан. Ай ҳама ай тарафҳои Осиёи Миёна меояд. Ай Ҳиндустону Покистону авҷо меоянд ё бисёр мехаранд нархи оптовӣ. Баъд грамм грамм, кило кило мефурӯшанд. Ин тараф ҳам уже ҷои мебел буда. Мебел, мебел, мебел. Бозор тамом шуд. Ин тараф ҷой раи калонай. Мардум ай қафои кори хичон. Ис уже спринтерҳои тоҷикӣ Тоҷикистон мераванд ки охе спринтер намеёбӣ. Ҳама мошинои чиай? Спринтер қиматай. Дигар фирмао мегиранд, Volkswagen мегиранд, Iveco мегиранд. Ай ана это спринтери боркаш буда. Iveco ба ранги спринтер метавон. Вайш Opel. Кам-кам бизнеси мошинам возиашта мекунем барои ҳамон аудитория дар мошин бизнесҳоам бошад. Информатсия барои ҳамон ҳастеда маълумот. Ҳамкорӣ чизи кам монда. Эҷам парковкаи майдака ки касе рӯзи шанбе шав меояд, успеть мекунад. Рӯзи якшанбе на успеть намекунад. Инҷо ин қадар одам мошин дуроварда намешавад. На пивохонаи Королевский пиво. Медрои унаҷо шашлик пухтестай, бё ман пурсам кунам ки шашлик пухтестай, оҷа заказа мекунӣ, меои мезанӣ. Мардум инҷо спиртной беҳад активный баъдам барои ҳамон тез тез қайд мекунанд ҳама рӯзоро, праздникҳоро. Уже ахири чӣ мерем? Саршавӣ бозор мерем. Ҳам саршавидам мевагӣ бисёр мефурӯшанд. Боз як-ду соат пас ҳама ҳамин ҷамъ мекунанд. Ҳам саршавӣ мемонанд, боршон бисёр тамом накарда бошанд, то ахира намо местанд. Уже мардум бисёртар баромадааст нисбати дуромадан. Тухмҳои хонагиам меёбӣ. Қиматай. Нисбат тухмҳои чи? Фабричный. Наҷа туркӣ чизҳои Осиёи Миёна. Ҳамаи ҳамун донагӣ ҳастанд. Ё бурем. Бисёр вақт чира чуд мекардем, меомадем, бисёр бачаҳоам хеле мекунанд. Соатҳои 12, 1, 2 меоянд, уже одам ҳам камай. Боз нигоҳ кунед, одам ҳолиам бисёр аст, худ харида намекунад. Меои камай, баъд бо арзонтарай. Касе ки ҳамин тараф меояд, истифода барен. Ҳам хеле чизои таҷрибаи дигарора. Ахир вақт ҳаст меои, тамом шуда агар уже успеть намекунӣ. Лекин бисёр баъз вақт ҳастай. Бози кими соат чандай? 5 сум, оҷода 7 сум, 8 сум буд. Инҷо лимон ҳаста, лимон. Килош 5 сум, помаранс 4 сум, зардолу. Зардолуи чи ай? Тарафҳои гармӣ омадагиам 5 сум. Морела. Мандарин 3,5 сум. Банан 7 сум, дар магазинам ҳамин нархай. Ангур, иам меои ангур аксия факсия. Кивиёро нигоҳ кунед, омадагӣ бори бисёр задагиам. Ба вақтиш намефурӯшанд, уже вайрон мешаванд, маҷбуранд бифурӯшанд. Хлеб, тухм, романанда гул. Ози ҷадам ҳастай. Ана ёш ай дурунда бо нархҳошон ба қиматӣ фарқ мекунанд. Як хел мевагиҳое ҳастанд, ки ҷамъ меои дидагиш нести, якум бор мебинӣ. Инамира бинед. Майдаша дида будам, мехелӣ на ранги нок монандай, дурунида чӣ маззае намедонам. Хеле попробовать мекунам. Ангур 3 сум. На қафода парковка, парковка пулакия, парковка дар асосан наҷа чизои иҷа места, мойка места. Ана ис мебурем, инаҷа нархҳои газ 3 сум, 6 сомону чанд дирам мешавад. Орлен заправкаи машҳур дар инҷа, дар Аврупо, Орлен, BP, хеле номошон бисёр машҳур. Орленам машҳурай. Нули уқобай, нули чиам ҳамҷои знакаш. Истам мошини мо ҳей анам парковкаи бепул кофтагем мо. Гуфтам бифаҳмед, акун ҳамҷо омадем, парковкаи бепул, айра ҳусу як ҷоя ки безопасный аст, парковкаш кардагем. Хулоса гап ки бозори Колабозор ирӯзааш да тамом. Ана иҷа рекламаи корам будай. Ихел кунам. Мегӯям ки Колабозор буд, ду қисм шуда камера кардем. Беҳад бисёр бад камера кардем. Ана ягон вақт ҳамин тараф омадем, метавонем бидроем. Рӯзи якшанбе ай. Гармиёда шанбеам мешавад. Ҳамин сабаб нархҳои арзон меоем бо бисёр чизое ки ман нишон надодам, бо меоем, худам ба чашмои худам мебинем. Видеои ирӯза бо ҳамин тамом, бародаро, хоҳаро, апо.